دوستانی عزیز در کانال مهمون باشی حتما زنگولش قطعی обуна шавиду یا лайк قطعی دستگیری کنید. нарху ягон чи дар кор боша ба комментарий нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. ина дарои охани жура дирим берин охан абналичкай гулдор дарои аки хели ваям не нормальный дарайда ё нарх 800 сомони мақсад ёш абналичкай гилне абналичкай простоя и 700 сомонай назар ба вайда 100 сомони арзонтаракай бори ҳамаш ҳама ай худмонай жес аяму россия пасия миёям ахмон месозем шада байнай дарои ну типа стили российский буровардагай лекин хиткинай дирим берунай ина бинишан хо краскаи хели российский задагиай нархиш 1000 сомон лекин дари аҷоибот бад нест акаҷон иншоалло баракатш мева баҷода дарои хели новинкаҳо дорем ина иҷра на дари ойнадор профили вообще жеспес рафтаги нест ойна дора ҳай яки чихелай ва ё калидор торик шава инаимра мегира ҳай арзонтар 1200 сомонай бо муомилаи хубш мекунем метием шака ба инаи дарора бигирем дари оҳанӣ тарафи дурунуш дарои нахели вай кадагиай ина тарафи дурунушона тарафи хели дари чӯӣ дадагиай дурунушта берунуш оҳан дурунуш чӯӣ 650 сомон бо арзон када мешава илоҷ дора ба як хело бародаро мега дутаваққа дар кор барои главни дутаваққао ай 800 1000 1200 1500 2000 сомона дорем ҳар хел намудош российский тоҷикӣ ҳама акам иншоалло вай номеро мемона кадомш ки занг зад российский ҳамаша нишонш метиемш ба инаира сурат вай кинем ака инамра ина тараф берунш оҳан ина дурунша бораму съёмкаш ки бародаро мақсад бина дирниш ламинати хушрӯ 650 сомон ба ҷура ҳам хел як съёмкаш мекард масалан дарои майда 170 180 190 барошон 70 90 ҳар хел размер дора 500 сомонай и барои ҳамон кладовка туалет баня ҳамон склад ҳам хели айда инам ҳамаш ба инаи паро дирим берун оханай беруниш чихе ки дидестай дирнишам ранги ҳамоай ин нарш 700 сомиай 700 сомон ҳо баъд ёшам ҳам дирим берун оханай инаи тарафи дируниш хели чарм дора ку ҳамтари чарма и 520 сом оҳан нест ранги латтай ку 520 сомон нархаиш ҳай дарои оҳани озирашта ҳамқай бо ба инаи дарора бигирем ака ина дарои ки хели российский стил ҳод нишон дода будам ҳамун стиле 2 метрай 2 ба 90 шай ин ҳамун дарайда ранги стили россия кадагиай бо як хел бародаро мега ки хели гилдор набоша мега гилои хели сплашной дошта боша мега ин ҳамун ҳар душай гилои сплашноиш листи ҳаворайда хели дарои россиян 1800 сомон ё 1800 сомони аё и 2 ба 90 жести ай ҳама жести ғавсиш 114 рейкара не рейкара не шофер шумо ракам ҳоз куҷо рафтаистай бо данғара рафтаистай тангир любой ҷо мерем мошин дастафта қати и лабояй пешхона мезана ку пешхона барои гил мезана тинкош ҳастай 7 намуд и лабояша гилша мезана ё метриш 12 сомон тинкошам ҳастай хели листоша ку инами якум ака якум и ама 1800 сома российский дуюмангиш 1400 сеюмангиш 1900 вай дутаваққай 2000 у парангиш 1800 ё дарои россияй инаи парашам дарои россияй ё хайтек мега российский бародаро ҳамаш россия ҳамора медона ям дарои вибирои нав ё 750 сими ҷура ҳамаш як нарх о я нарха ё глошам просто ҳар хелаю нархошон як хелай инам то охира ба як хело бародаро инам чизора медонада барои болои хонашта мезанад двп мега донаш 72 сомон ина ака дари шпонг дарои туркӣ
материалашон ғавз дари чӯи бори вай дорада мақсад хеле бақувватай 650 сомонияй چند با چند 290 аки стандарт ҳамаш 290 айда хел бугем байнаи теризо 121 1 سال اینه میخدش 450 сом 121 ай 121 انا ин 1 ба 1 бо 1 ба 1 дорем нархошون هم گرد нархошон ҳамун 10 сом 5 сом разница мешава вай 450 шава инаи 400 ва ёш 480 ҳаминтари ва акошко 150 инаи дарои пластик 500 сомонӣ тамом намуд размериш я нархай 500 сомон ва ина 120 ба 1 ду даршӣ мешавад дирниш дору пору ҳамаш губкават кадаги пад гарантия 15 сол кафолат дора нархиш 900 сомон чиста туркияй аваке инаиша бигака инаиш уҷи ҳамун дудараю тоҷикиян и дирниш оханша задагияю бе гарантия ҳамун мебара иншоалла и ҳам 10 сол 15 сол хизмат мекунад дударай 630 сом инаи дударае ки фортишка дорай 700 сомон аку ҳамуш ягай вай фортишка дорад мақсад зимистон бо ҳимекадаги ба инаи намушака 120 ба 1 ҳамун размер я дар дора я фортишка дора 600 сомон бо дора фақат мобайни шӯ мешава бе фортишка 530 сомон байна инаи светоз модда шудаги ҳама аймада гузаштагиай и ҳамамун размерай 950 сомон 120 ба 1 дору пору ҳамаш рехтаги чотка кадагиай ба ёш нархош айчи модаран гуфтагимда 20 қиматай размериш камтар калонтарай 140 дар 120 бо мақсад бародаро занг зана ҳамаш нишонш метавам размерои хеле ҳам дорем 140 1 1 ба 1 2 ба 1 ҳар хелаш ҳам астайда мақсад и теризоай падзакас ҳам мегирем либо инам тайёр карда доставка установкаш ҳам мекунем дар кор шава ба инаи дарои теризои чӯя تریزای چوبی هم هستن теризои чӯи ҳам буду дао парай ҳай инаи витрина мондагиам теризои чӯи рамкаи ғавз хати падзакас 250 сом квадратшай а тайёриш 200 сомонай квадратиш размероша мақсад гап зана махидмон нархоша чӯта када метиемиш иншоалла туғриш мекунем ба инам ака دارای چوبی дарои чӯбӣ همین и дари чӯбӣ рамкои даҳаққати 50ка дарои эрони шпонг топ тоза гилянсай 650 сомон ӯ ростакиёро мегирем вай дуюм сортои амуай дуюм сортошай вай 450 сомонай замок памок шукати вай инаму сирхча ва ӯ наму сиё аму ҳарсеш ба инаю шпонг анаи шпонгай нозир хелш мекунем дари шпонг қариб 4 намуд гил дора 4 намуд инаи я намуд гилшаю бо инаиҷада дуюм намуд гилшай меғинҷа камерада инаи дуюм намуд гилшай мобайниш хели сирхчаи галақас мекадаги айда инаи бо сеюм намуд гилшай гирифтен همش نه یه نرخ شخ 650 сомона сеюм намуд абналичка дора комплект дадириншай абналичка пабналичка дора инаиш вай 4 намуд гилшай короче и дару шпонга и типа ну типа ранги тахтаги бори буромадаги айда инаи ҳам бор бигирен и арзон ахир бародора чихела мега арзонтар дар кора и 420 сома дара 420 сомон меса онам хел 420 сом ба ҳунам бехи бех охиранги ҳам 420 сом ана вая 420 ян инаиё 420 сомон گوش چی؟ вайш 450 сомон айда 30 сомон қиматай камтар материалш ғавсарак айда оли бо насиб бошад баъди 4 рӯз вагон медрояд бо хеле бор пайдо мешава اون اکا منزلتون نمرتون манзил ленинский район бозори иҷара рӯзи чоршанбе молбозори калон мешава ана ҳам бозор айда ҳамин хелби ҳама мешинасада бозори ҳам пеш хоракамарда поёни бозори вай хурокай ку поёнш ҳамиҷадай телефон номеро гап занема 909 33 76 76 номам абубакр رحمت کلام اکا гап нест дӯстони азиз раҳмат барои дастгиритон нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментаре нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат
аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк. Саломат бошед.